дуруд. шояд ин маълумоти ҷадид набошад, аммо барои инсонҳои танҳо гумон мекунам ки писанд меояд. медонед чи аксари одамои танҳо дили соф, дили беғубор, дили беолоиш, дили нозук ва ҳамзамон бисёр як нафарони хубу аҷиб ҳастанд. аксари одамони танҳо нисбат ба дигарон кӯшиш мекунанд ки бештар табассум намоянд ва дар онҳо ба ҳамин андеша ҳастанд ки бигзор дигарҳо биханданд. аксари одамони танҳо дар зиндагӣ аз ҷониби нафарони гуногун ҳамсинф, ҳамкурс, ҳамкор, хона, рафиқ, дӯст ва нафарони дигар дар зиндагиашон бештар зарбаҳо ба ҷониби худашон қабул кардаанд. бинобар ин кӯшиш мекунанд ки дигар бо инсонҳои атрофашон хубу хушу хушмуомила бошанд, ба он хотир ки он дарде ки онҳо қабул кардаанду доранд дар дигарҳо набинанд. ва аз ҳама муҳим аксари инсонҳои танҳо кӯшиш мекунанд ки тавбаву тазаррӯу ишқу муҳаббату эҳсосу рафтору гуфтору дарду розу ниёзашонро дигар фақат ба як нафар бикунанд, дӯсти воқеӣ. ин ҳам офаридгор аст. шумо чӣ назар доред? дар танҳоӣ будану дӯсти кам доштан хуб аст ё ин ки рафиқони дар дохили нохунак зиёд ки ҳар рӯз аз пасат ҳар чиз бигӯянд?